агентияи мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 21 феврал хабар дод ки нисбат ба ҳомиду ва саодат одинаевна сардори амакнун метавон гуфт собиқи шӯъбаи кадрҳои корхонаи воҳиди давлатии нақлиёти махсуси партовои сахти маишии ноҳияи шоҳмансур шаҳри душанбе бар асоси қисми дуюми моддаи 319 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор парвандаи ҷиноятӣ кушоданд. маркази матбуоти агентӣ дар шаҳри ин парванда гуфт ҳамидова саодат одинаевна дар вазифаи кшкпи ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе кор карда аз шаҳрванда барои сохтакории хизматӣ тартиб додани дафтарчаи меҳнатӣ оид ба собиқаи хизматӣ маблағи 4000 сомонӣ талаб намуда аз маблағи талаб намудааш 1000 сомониашро гирифта боз оварда додани боқимонда маблағи 3000 сомонии дигарро талаб намудааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ ҳомидова баъди аз шаҳрванд гирифтани 3000 сомонӣ дар ҷои ҳодиса боздошт гардида маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ дарёфт ва гирифта шуд. тафтиши пешакии парвандаи ҳомидова саодат идома дорад. ба ӯ бар асоси қисми дуюми моддаи 319 барои гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 5475 то 12775 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 3 то 7 сол таҳдид мекунад. мақомоти тоҷикистон коррупсияро ба як таҳдид ва монеаи бузурги ҷиддӣ дар роҳи рушди кишвар ва ҳатто таҳдид ба амнияти миллӣ арзёбӣ мекунанд ва мубориза бо ин падидаи манфиро як вазифаи муҳими давлат мешуморанд. барои мубориза бо коррупсия дар тоҷикистон ҳанӯз соли 2007 агентии алоҳидаи мубориза бо коррупсия ташкил доданд. вале мунтақидон мегӯянд муборизаи мақомоти тоҷикистон бо коррупсия бо боздошти моҳичаҳои хурде чун кормандони ҷамоату комиссариатҳои ҳарбӣ ва муаллимону заминсозон маҳдуд шуда касе ба наҳангҳои бузурге ки аксараш таҳти ҳимояти нафарони пурнуфуз аз радаҳои болои ҳукумати тоҷикистон қарор доранд кор намегирад. аз тарафи дигар таҷриба нишон медиҳад ки солҳои охир парвандаҳои аксари мансабдорон бо пора ба даст афтода ҳамчун қалобӣ ҷамъу баст мекунанд ва дар натиҷаи ин мансабдорони порахӯр бо ягон ҷаримаи ночиз гоҳу ҳатто аз маблағи пора гирифтаашон хеле хурдтар аз ҷавобгарӣ халос мешаванд. коршиносон бар инанд ки бо чунин шеваи муборизаи раҳмдилонаи ҳукумати тоҷикистон ҳеҷ гоҳ наметавонанд бар коррупсия ки рушди кишварро фалаҷ кардааст ғолиб биёяд.